бозам барномаи дуруд Тоҷикистон дари гӯем шавӣ ва нисфишавӣ. Шумо да фикр кунед баъзиётон да саҳарӣ, баъзиётон да абетӣ, баъзиётон да бегаӣ ва баъзии мо да соат 2 шаб аст. умедворам хуб сиҳат саломат бошем. хай ҳозирам тамошо ки накардем, баъд хестем тамошо мекунем. албатта дар ҳама вақт дар шавӣ бигем качествои камера поён мешавад, не ки барои мо качество чӣ нест, камерара качествоаш на он қадар важна ҳаст. барои моро муҳими аст ки мардуми мо бишнаванд, бидонанд, бубинанд ва бигем ки тасмими худшона гиранд. аз ин мақсад, аз ин наворҳо гӯем ки ҳамин аст. дӯстои азизи бародарои азизам як хелаш хоб нест. кадоме ки дилиш слаби аст, гуфти ҳамун гапҳо, саломатиш хуб нест, на тарс дора, метарса, метавонад тамошо накунад. метавонад тамошо накунад, барои дилиш слаби аст. канали мада мужик дар кор аст. егит тайкуна хешяре нар ватандӯст, унаво обуна мешавад. нав модаро, нав хоҳарое ки хеле гирда доранд, ранги хело бегирда нест. коме дилтон слабия, чемодантона бигирен, дастроч нагуфти ҳамун гапҳо пакинут кине ки гапҳои серьёзне меравад дар инҷа. метавонем бирен Шабнами Сурайёай, намедонам ким кира тамошо карда, мугам бода бирен обунаши. кадоме дилтон слабия, бирен мугам бода, уҷа дилхушӣ мегзарад. хуб дӯстои азизам, фикр кунам ҳамаи шумо диден ин шабрӯз гӯем ки навори охирони вазири амнияти Қирғизистон ташрифа ва гӯем ки фармони ӯрам гӯш кардем ва пайғомшам гӯш кардем. умедворам ҳаматон яко яки шумо ӯро дидем. яъне ки чӣ гуфт? орд аз мо дида дар ӯ тараф 1.5 баробар қимат, шакар ҳамчунон, руған вообще надоранд ва гӯем ки хулас гапша гуфт ва хоҳиши ташрифам аз тамоми сохторҳои қудратӣ, аз гумрук ва аз ғайраҳош ки яъне живом шитом бесте, яъне худтона сипар кунен дар сарҳад ки 1 килограмм гандум ё орд ё ки як гӯем ки чиз руған нагзара аз уҷа. яъне ки ба ин пайғом биромад. ман манзарат мехоҳам дӯстои азизам, азбас ки дар роҳи калон ҳастам, нариҷами шавида бисёр тез мераванда, як хелаш скоростной трасса аст, дигар меҷиқанаш. таваккал ба худо мекунем. ана дӯстои азизам, ба гуфтаи агар ки ташриф агар мо назар кунем, яъне ки дар Тоҷикистон ҳатто ки як донаи гандум дигар, яъне ҳамсоя гуфта кира мега кида мода Тоҷикистон ягон чӣ нагзара, 1 кило орд нагзара. яъне ки чӣ мешава оянда, ин номаълум аст. ин якам гапе ки ман гуфтанӣ будам. дуюмин гапе ки ман гуфтанӣ ҳастам, воқеан ҳам ҷаҳон бигем ки тараддии сеюми ҷаҳона дида истодааст. яъне ин ҷанг аввал нест ва бигем ки старташай, яъне ин давом дорад, боқӣ меравад. дуюмин чизе ки ман дар Ташеев гуфтанӣ ҳастам, уважаемый Ташеев, ты хочешь сказать, что транзитную зону тоже, что ли, ты закрыл? Тогда придется войну объявлять.
Во-первых, вас переселили когда-то Сталин. Во-вторых, ты хочешь полностью бизнес закрыть, что ли? В-третьих, определись, что ты закрываешь. Не продавать киргизское, то, что есть у них в запасе, или вообще ты дорогу закроешь, который таджики не может больше купить от Казахстана или от других стран, Россия или где-то там дальше, и не может они проехать через киргизские территории. Вот ты определись, прежде чем выступать, что ты закроешь. Я думал, тебе немножко ума и грамотности есть, оказывается, вообще ты тоже 0%. Надо определиться, что ты закрываешь. Дорога, чтобы таджики не могли купить от Казахстана тоже, или от других где-то тоже не могли они купить и через Киргизстан завозить себе домой. Вот определись и потом выступай еще раз. Наверное, будет лучше. Агар ки ситуация, яне ки шароит то ҳами хеле шидан гира, манам хеле дундуко агар раҳбар шидан гиранд дар ин ё дар он давлат, оқибати кор то ҳами ҷамия мерава ки ҷанги ҷанҷол сар мешава. Барои чи? Барои ки дар қудрат инсон не як дундук шиштагӣ аст. Он намефаҳма худаш чӣ кор карда истодааст. Он намедона худаш оқибаташ чӣ мешава, фардош чӣ мешава. Яъне ранги дундуки мо бориним омалӣ бар ин як дундука омадагӣ астан, соф дундукани ё намедонанд ки политика чӣ аст, сиёсат чӣ аст, бигем халқ чӣ аст, байни халқ дода гирифт чӣ аст. яъне ки чиҳо бояд ки чиҳора бояд манъ кунӣ, чиҳора та ҳақ надорӣ манъ карданда, гуфтанда та ҳақ надорӣ манъ кардан. Усубиста ты гуфтанда, у тебя какой-то срок есть, просто ты сидишь там, а со своей вот это короткий срок, который там сидишь, нельзя ссорить народа, нельзя ссорить людей, чтобы закрыть там что-то или там, чтобы капельки масла не пошел туда, живым щитом что-то. Ты вообще-то договора знаешь, что такое договор? Ты подписал какой-то договор? Правительство твой подписал какой-то договор? Есть подписанный, да? Вот соблюдай тогда все это, то, что подписали. Хулас, ам хеле дундуко омадан мегиранд сари қудрат ва ин дундуко намедонанд ки политика чӣ аст аслан. Баъд ам хеле корои дундукӣ кардан мегиранд. Ранги Путин бар ин ҳар чизе ки даҳанаш доомад биромада гап задан мегирад, хиёл мекунад ки ин раҳбар аст, тамоми қирғизҳо гапира гӯш мекунанд. Тамом ҳар чӣ ки ҳами бига ҳами аст. Дита Қазоқистон як артист освободит кардааст и уже мировой герой шитад кардааст ихча. Совети ма дар ҳукумати Тоҷикистон чи аст? Дар дундукои худмо як гурӯҳ дундук дорем ку дар оҷа шитагӣ ҳастанд. На ода калла аст, на ақл аст, на фарҳанг, на маданият аст. дохили тирма пури туремчик шид. Ҳамара ба бисмилло ҳам оварден шинонден. Намедонам ҳар коре кард оварден шинонденаш. Имрӯз ҳамон вақт расидагӣ аст. Ҳама инамура бояд освободит кунед, пад даму қонун хати ва мутобиқи қонун ора ҳар як ваҷаб замина. Имрӯз ози баҳор аст, фасли кориш аст. ҳар як ваҷаб замина ҷигорӣ мекорем, намедонам ҳамин чизе ки хурда шава бикорем. баъд фардо позна нашавад. имрӯз шабрӯз вақти кориш аст. тамоми зиндониро биброре, трактористиша тракторист, намедонам намештагиша бели кетман қати,
یک وجب زمین خالی نمونده که پشتا دهقانا را پال نلاگ است نیمت کنین اجازت دین بکرن و برای فردا زمستونه با این رفتار گهتون خروکتون میشود. او امام علی رحمان خلق میگیره که چه تای قبرستان میبرورن. این خلق خالی شکمش سیر است، با غلامی هم باشه که شکمش سیر است که یک خمچک ایره شکمش گشنه مونه که او چه تای قبرستان میبرورن. ایره فراموش نکن. بعد او وقت سمالیو دا میشینی میگریزی یا نمیدونم ارمیت قطعی سپاساتت میکنن میگریزی نیکی خلق حرام میمره با این رفتاری که اوزی ما بگیریم. این خلق حرام میمره. امروز دست روچنه سهر قطعی اوزی سهر شید بخیزیم دست روچنه صبرانی تمامی ترمورا ات подписка ویز تاجیکستان برورین خلقی که در روسیه عذاب کشیده بگردونین. یک وجب زمین باید نمونه بکره. جیگوری میکرین نمیدونم گندم میکرین کارتوشکا میکرین همین چیزی که خورده شود زغیر میکرین نمیدونم هر چیز. یک وجب زمین خالی نمونه ای شود روز امام علی. ارچه حاصل نمیته او را شنوندن فایده نداره. لوبای چیز بشنونه چیزی که فردا مردم خورده میتونه. فردا شما یگان جا یگان چی آورده نمیتونه. این را فراموش نکنه. برای که در دنیا دوندوکازی ولستوت کرده استن بی عقلا اصابینه در آسیا و یوروپا کو عقلشون جوشونده نیک اصابینه در آسیا دوندوک حکمرانی داره. برای اما امام علی رحمان امشب روز زندانیو را بکار نخوان. دیگر برادرایی که در روسیه و در دیگر جا هستند امروز بکار خونه روان تکلیف که اعلان که فیرات که تراکتور نداری کتمان بته سالی 90 سالی جنگ کردین که شما اوکیپادارو بایمدی ولاست ما عذاب کشیدیم. ما کتمان خطی زدیم زمینو را گکتر زمینو را کتمان خطی زدیم گندم میکردیم. امروز بکرین که پشتره. باز ما شما دا میگم با خدا قسم بکرین که پشتره. تمامی زمینه بکرین کتمان قطعی بگیرین ببروین کوچو بکرین لوای جبورا را بکرین نمیدونم جگوری میکرین گندم میکرین جو میکرین بکرین که اگر همین سیتواسیا دوام بتا ای زمستون دا میمبره مایگش نگیره. ای زمستون دا قبچه اور تو $100 را میشوه یفته نمیتونین. $100 دا یک قبچه اور میشوه یفته نمیتونین. از او هم بالا میروه همو را با یفته نمیتونین آورده نمیتونین. یوروپا با تمام اکانومیکش کو وزی گفتگی صداشا برآورد. این تاجیکستان یک گدو از правительствоش ندارن هیچی. او 4 تا قنچقه برآوردگیان در بازار کارتوشکا همین نرخه در بازار روغن همین نرخه در بازار اینا آرد همین نرخه هیچ قیمت نشیده. باید او 4 قنچق نشین و زلاجنیکن زلاجنیک و نمیدونن خیلی چون چی کار کرده استن. برای همون این خواهش ما بود این پیشنهادی ما بود برادرایی که بگیم از روسیه تاجیکستان برمیگردن و امام علی رحمان مناپولیای زمین از دست اولادات بیرون که اگر خواهی نامجا پرزیدنت چیدن استودن
монополияи замина берин ки иҷара наҷиқен мо гилшинондаем унаму дуруни душанбера ку гилота бикан гандим бишунон ҷигорӣ бишунон бикан гилора у гил авқотат намета нонат намета зебогӣ наки ту кунтӣ қа зебогӣ мекунӣ биканен гилои душанбера ҷошда ҷигорӣ бикорем оина ман имрӯз гуфтестам фардо зимистонда баъд тамошо кунед проблема мешава гузарондан овардан проблема мешава пайдо намешава ин чиз о ӯзбекҳо як матали хуб доранд o'zingga yo'q olamga yo'q вақти дар худат нест у чиз дар ҷаҳон нест эмомалӣ раҳмон паданала дундук ман зебоӣ мекунам монополияро бикан мардума бугӯ бигирен заминора тақсим ки мардумда чанд қадар зурш мераса бикорем бугӯ рӯи очат сиё мегӯй дусола захира кунен агиҷо мардум биёва дусола захира кунад имрӯз ман мегӯм биканен гилои душанбетона биканен гирди сомонира шидгор кунен ҷигорӣ бишунонен амара гандим бишунонен ҷигорӣ бишунонен о баъд мефаҳмем ӯ рӯзе ки дар сартон омад расид уна ӯ рӯз баъд мефаҳмем ки ӯ вақт после пажар гуфти ҳамун гапо хокистар шидагиай ӯ вақт зимистонай ӯ вақт ҳичи корида намешава дига барои ҳамун халқи азиз ба худо ку кор шӯхӣ нарафта истодааст кор серьёзна ҳаст кор чӣ хеле ки соли 90 ссср-ра шикаста буданд тамоми мардум нондазор шида буд то тухми ҷигорӣ хӯрда буданд ин даф анаму сценарийра ҳамун кинора дуюм серияшай ин даф анамун кинои солҳои 90 ку мардум тухми ҷигорӣ мехӯрд нон намеёфт анамун кинора ҳозир дуюм серияшай анамун ссср-ра шикастанд ку ҳозир шикастани россия рафтестай фаҳмидестен ҳозир бояд на россияра бишканад қати на атм патмаш нобуд кунад барои ҳамин иҷа кори шӯхӣ нарафта истодааст мардум аз тамоми чӣ мегзаранд ки то ки ин кора анҷом бутанд ин уже зад ин бояд россия бишкана распад шава титипит шава поли нобуд кунанд ядер падер шай дистиш бигиранд бояд ямр судид кунанд ёра заминора бояд тақсим кунанд кишварҳо бо пайдо шава дар дохили россия боз чандин кишварҳои дигар пайдо мешаванд ҳамаи нами протседура ку мо дар нами протседурае ки нами ҷаҳон иваз мешава мо ҳеҷ кира дар чиш нестем дар фикраш нестем дар киҷоите ките чите бачаи ките отат кияй очат кияй тоҷикистонай киҷодаю итари чиз бо дар хаёли ягон ки нест фақат бояд мо худмон выживат кунем инами ситуатсияда ҳамин моментда бояд мо ута выживат кунем ба умед наша ки европа пулут мета ё ки қазоқистон гандимут мета ё як ҷои дига як чизат мета ҳама ҳозир страдат мекунад ҳама барои ҳамун имрӯз аврупо ҳар сол дар лавои ҷуборо гил мешунондан ҳозир гандиму ҷигорӣ шунондестанд бояд захира кунад ин чиз фардо танқисӣ мешавад иё ку бо доранд яъне аз дигар чизо бигем ки химически чизо қатъи тайёр мекунад гуногун хӯроку дигар чизҳора лекин мо ҳичи надорем мо селитр дазорем оли якҷо бо химикат пайдо мекунем ки дигар чизо тайёр мекунем ба ӯ дундуки президентомон ба ӯ дундукое ки дар парлумон шудааст мо ягон чӣ карда метонем климат иваз шидестай дар дунё система ин чиз таъсири хича сахт дорад барои ҳамон эмомали раҳмон боз як бор дига мегӯм ҳукуматиё боз як бор дига мегӯм
тамоми зиндониро ҷавоб битен. Тамоми мардуме ки аз Россия аст имрӯз кадомиш хоҳиш дора баргардонен. Тамоми кпштара имрӯз ҳадиақал донагиша пайдо кунен битен ва мардума битиен. Налог, замин и чизоро фуромӯш кунен. ёра андоз, даромад аз гандум, аз растанӣ и чиза фуромӯш кунен. имрӯз монен мардум бикора. монен мардум бикора ки фардо пушаймон мехӯре. фардо баъд сахт пушаймон мехӯре. вақти расбади СССР мо қопча қати пул доштем. қопча қати. не ки мо як пачка чойи қоқ ёфта натонистем, ё ки як литр руған ёфта натонистем, ё ки як қопча гандум ёфта натонистем бихарем. ҳамин пул сухт рафт. медонӣ намира. вай пул фоида намекуна. фақат имрӯз хӯрока. кардӣ накардӣ Эмомалӣ Раҳмон. медонам ту мегрезине ки халқ азоб мекаше. халқи азиз, хоҳишаи шумоаст, як ваҷаб замина холӣ намонед. як ваҷаб замина холӣ намонед. кӯҳ аст, пушта аст, ҳар ҷойда ки кетмантон мераса, кетман кунен, бикорен. ячи бикорен, ҳосил бигирен. ки агар инами пагода ҳози агар о чизе ки рафта истодааст, о чизе ки ман хаёлам дааст, този ҳаминҷа дар фикрам омада истодааст ки чӣ шуда истодааст, яъне чӣ мешава, агар ӯ ҳодиса шава, мо ай гушнагӣ мебирем. мо ай гушнагӣ мебирем. инами пул дорӣ, ҳичи намеёвӣ бихарӣ. ҳамаи ҷо блокада шудагӣ аст. ягон ҷо ягон чӣ намегзара. фақат бояд аз худат бошад. ӯ 6 қопча карточкаи Эмомалӣ Раҳмон чӣ кара спасад намекунад. ҳози баҳор аст, вақти кориш аст. ҳамватанои азизам, фақат чизе бикорен ки фардо як нон карда, ҳадиақал овда тар карда хӯрда шавад. баъд нагӯен ки Астанаев гуфтӣ ин яке гуфтагиё чид. дия боқӣ ҳамватанои азиз, худо нигаҳбонтон бошад. ҳамин гуфтанӣ доштам, баротон расондам. гуфтан аз ма буд, кардан аз шумо хоҳем бикунед, нахоҳем накунед. ва ҳуҷум кунед, тамоми аз дасти авлоди Раҳмонов заминҳоро бигирен, бикорен. чизе меёвем бикорен, луби бикорен, намедонам кукуруз бикорен, намедонам ҷав бикорен, зағир бикорен, кунҷут бикорен. ҳамин чӣ чизе ки меёвем бикорен. кетман қати бизанем бикорен, ки фардо пушаймон мехӯрем. ба инами рафторе ки рафта истодааст, имрӯз ози ҳамсоё мегӯянд ки ҳичи натия нишон вода. бовар кунем, фардо ҳичитон намета. мо дар намхел мо байн мондагӣ ҳастем. иси толиб қати гандаем, иси қирғиз қати гандаем, иси узбек қати гандаем. як хуб моем дар ин байн, не ки дар байн мондагием. дар байни гандаҳо мондагием, ба гуфти Эмомалӣ Раҳмон. ба сиёсати гирифтаи гусфандалӣ мо инами аҳволда омада задагием. ҳамватанои азизам, худо нигаҳбонтон бошад. гуфтан аз ма тасмим гирифтан аз шумо аст. фардо нагуфт нагӯед. саломат сарбаланд хонобод бошед.